ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. хуш омадед ба канали мо. ҳозир мехоҳам барои шумо хеле вая новинкора нишон диҳам. И кокеткаи кирта намин чӣ хеле мебинед ороишоти кирта худаш ҷудогона фурӯхта мешава. 450 сомон и дубайс кишай тайёр ина марҳамат ва худи материал бошад чанд рангаш омадагиай. қисми поёни материала бинед чихе туркатиай ҳам вишивкай ҳам тагош тур дора беҳад фасон чанд рангаш омадай. нархи як либосаш 1000 сомонай. ин нархҳои навай дӯстони азиз. ина бинед дариҷа ду нусха дора, ду гул дора. рости бо болоравии нархи доллар ҳамаи чи қиматши чӣ хеле ки медонед аллакай ҳамаи чи дар бозор чӣ материал бошад чӣ дигару дигар чизо ҳамаш қиматшидагиай ва анамихе новинкаҳои беҳтарин омадай барои шумо. агар дар кор бошад нависед. рақамҳои мо дар рӯи экран ҳастай. доставка дорем. касе ки омада худаш аз корвон гирифтан мехоҳад пас ин наворам аз бозори корвон тарафи пажарка 012 дуюм ряд ба навор гирифтагиам метавонед хутон омада бинед. ин магазини мо нестай. бисёр вақт менависанд подписчикона фаҳмида ки шумо ҳозир дар куҷоед ҷотона гап занед мо рафта дуконтона бинем. хулоса дӯстони азиз ин дукони мо нест. ана ин материалҳое ки ҳозир мебинед ино ҳамашон як либосаш 1400 сомонай. иншаллоҳ ки видеоҳои дигарам ма кӯшиш мекунам ба навор гирифта пешниҳоди шумо гардонам. материалҳои арзонтарак дар нақша ҳаст. то охира бо мо бимонед. видеоҳои дигармонам тамошо кунед. боз ҳам барои шумо ман нишон медиҳам материалҳои арзонтарака. марҳамат анамино кадомеша мегиред 1400 сомон як либос шай. рости ҳар рӯз нарх дигар шида истодай. чӣ хеле медонед имрӯз як видео мекунам дигар нархай пагомиём аллакай бозор мисол нарх дигар шидагиай. ина марҳамат ин тарафаш бошад 1600 сомон як либос шай. тозаян ин материалҳое ки шумо мебинед тоза дубайски якум сортан ҳамашон. шояд ки видеои пештаракмда нами баъзе материалҳоша дида бошед камакак арзонтар будан. вале имрӯз ки омадам ин нархай кӯшиш кардам ки ин нарха шумода бо фаҳмонам. дӯстони азиз бозори корвон касе ки намедона аз рӯзи 21 то рӯзи 24 истироҳата яъне рӯзи панҷшанбе бозори корвон ба кор шурӯъ мекуна. метавонед ки рафта бо харидотона бикунед. ин наворора ма рӯзи 20 ба навор гирифтагиям ва ҳози имконият шид якта ба якта видео карда монтаж карда ба шумо пешниҳод карда истодам. инчунин амихе королевски бархтоям озираш да амихе рангош мондага иноям қимат шидан. рости видеои пештаракм да 500 сомон буд баъд як видео шид 550 сомон буд ҳозир бошад 600 сомон шидага як либоси королевски бархат. бо агар арзон шава оянда да кӯшиш мекунам боз ҳам видео карда ба шумо аз арзоншавии ҳамин нархҳо бо маълумот метиҳам. рости намедонам ако арзон мешава намешава барое ки бештар чӣ хеле медонед чизе ки қимат шид аллакай арзон намешава. ана ин комбахтое ки ман нишон дода будам ҳозир сангои дизайн задаян беҳад хушрӯ. ино нархҳошон 650 сомон як либосаш. беҳтарин доставка дорем ҳам ба русия ҳам ва дар дохили тоҷикистон. метавонед ки нависед. ана 450 сомон санги дождик шай. ҳамаи рангош ҳастай. агар мисол 650 сомон хоҳед дизайнои фасон дора 450 сомонаш ҳамхе санги дождик. боқӣ саломат бошед. хайр дӯстони